ҷумҳурии тоҷикистон дар солҳои соҳиб истиқлолӣ дар баробари амалисозии ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ ҷиҳати дастгирию пешрафти бахшҳои мухталифи соҳа як қатор барномаҳоро қабул ва амалӣ намуд. таи солҳои охир ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбати маданияти баланди заминдорӣ ҷиҳати истифодаи самараноку сарфакоронаи об барои обёрии заминҳо, ҷорӣ намудани технологияи каммасраф дар соҳаи кишоварзӣ ва ҳифзи захираҳои об тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намудааст. то имрӯз дар самти азхудкунии заминҳои нави обёришаванда, барқарорсозии заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда ва рушди соҳаи кишоварзӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ татбиқ гардида, дар ин самт корҳои назаррас амалӣ гашта истодааст. дар вилояти хатлон бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, дар ин самт идораҳои давлатии беҳтоҷи замин ва обёрии шаҳру навоҳии вилоят аз шароиту имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода мебаранд, то ин ки ҳолати мелиоративии заминҳоро беҳтару хубтар намуда ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзиро ба ин васила баланд бардоранд. яке аз омилҳои асосии баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ин пеш аз ҳама беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо маҳсуб меёбад. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи вахш барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, шабакаҳои обрасонӣ, тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо мувофиқи нақшаи давраи омодагии тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 корҳои назаррасро амалӣ намуда истоданд. қобили зикр аст ки дар мувозинаи идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия иншооти обтаъминкуние ки дар ҷамоати деҳоти рӯдаки арзӣ фаъолият дорад, ин иншоот дар мавсими обрасонӣ 4 ноҳияи минтақаи бохтаро бо оби полезӣ таъмин менамояд. бо мақсади сари вақт ва дар муҳлати муайяншуда омода намудани ин иншооти обрасонӣ кормандони соҳа пурра онро аз таъмир бароварданд. хеле ки дар навор дида истодем, мо дар пикети 189 обтаъминкунӣ қарор дорем ки 4 ноҳияи минтақаи бохтаро бо оби полезӣ таъмин намояд. ноҳияи вахш, ҷайҳун, балхӣ ва ноҳияи дустиро ба оби полезии мавсимӣ таъмин менамояд. бо мақсади нақшаи тирамоҳи замистона мо як қатор корҳои назаррасро ба иҷро расондем. тросҳои садамавиро мо иваз намудем. мо ба пуррагӣ гуфта метавонем ки иншооти мазкур ба оби полезӣ мавсими обёрии 2023 ба пуррагӣ тайёр мебошад. ёдрас бояд гардид ки идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи вахш дар мавсим майдони 21695 гектарро бо оби полезӣ таъмин менамоянд ки аз ин шумора 3891 гектари он заминҳои наздиҳавлигӣ ва 1120 гектар заминҳои ёрарасон мебошад. дар мувозинаи муассиса 106 километр шабакаҳои обдиҳӣ, 253 километр заҳбуру заҳкашҳо, 107 адад иншоотҳои гидротехникӣ мавҷуд буда, бо мақсади омода сохтани иншоотҳои мазкур ба давраи мавсими соли 2023 масъулини корхона ҳамаи тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истоданд. аз мушоҳидаҳо бармеояд ки идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия тибқи нақшаи пешбинишуда 203,4 гектар заминҳоро то ба имрӯз ба ҳолати мелиоративии беҳтару хубтар оварда расонданд. бо мақсади сари вақт тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ва кам намудани обҳои зеризаминӣ мувофиқи нақша 35 километр заҳбуру заҳкашҳоро бояд тоза намоянд. бинобар маълумоти идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия, айни ҳол дар ҳудуди ноҳия 8 адад техникаи заминкам ба тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо равона гардида то ба имрӯз 18 километрро тоза намуданд. омилҳои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо чӣ тавре ки дар навор дида истодем, дар ҷамоати деҳоти тоҷикобод заҳбуру заҳкашӣ дохили хоҷагӣ байни хоҷагӣ тоза намуда истоданд ки инам барои беҳтар намудани ҳолати деҳоти
тоҷикобод мусоидат менамояд. дар ҳудуди ноҳия 6 адад экскаватор кор ва фаъолият намуда истодааст. ин ҳам бошад дар ҷамоатҳои бисолагӣ, ҷамоати машал кор ва фаъолият карда истодаанд. мо ҳаракат мекунем ки нақшае ки дар пеш истодааст то 1 апрели соли 2023 нақшаро таъмин намуда хоҷагиро бо оби полизӣ таъмин намоем. дар ноҳия 8 адад ассотсиатсия кор ва фаъолият ва идораи мо шаҳрномаи зич баста истода ки мо ба онҳо хизмати худро расонда истодаем. то имрӯз ассотсиатсияҳо маблағи хақ хизматрасона пуррагӣ ба идора ворид карда истодаанд. иш-тавре ки медонед, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имсол моро як экскаватори ҳозирзамон таъмин намуданд ки барои кори истеҳсолии идора мусоидат менамояд. чуноне ки аз таҳлилу мушоҳидаҳо бармеояд, яке аз сабабҳои асосии баланд гаштани оби зеризаминӣ дар баъзе минтақаҳо сари вақт тоза накардани заҳбуру заҳкашҳои байни хоҷагӣ ва дохили хоҷагӣ мебошад. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вахш дар ҳамбастагӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоати деҳоти Тоҷикобод ба нақша гирифтанд ки 8 километр заҳбуру заҳкашҳои байни хоҷагӣ ва 4 километр заҳбуру заҳкашҳои дохили хоҷагиро аз ҳисоби даромади хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоати мазкур тоза намоянд. дар ҳудуди ҷамоат 2 адад техникаи заминкам бо тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо омода буда то ба имрӯз зиёда аз 5 километр заҳбуру заҳкашҳои байни хоҷагиро тоза карда дар ин самт кор идома дорад. зикр бояд намуд ки дар ноҳияи Вахш 5824 гектар заминҳо тавассути истгоҳҳои обкашӣ дар мавсим бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд ки аз ин 3587 гектараш ба истгоҳҳои обкашии идораи беҳдошти замин вобаста буда 2237 гектари он тавассути пойгоҳҳои обкашии дохили хоҷагӣ обёрӣ карда мешаванд. бо мақсади сари вақт омода намудани истгоҳҳои обкашӣ аз тарафи идораи беҳдошти замин корҳои таъмирии агрегатҳо ва дигар таҷҳизотҳо идома дорад. дар ноҳия тавассути пойгоҳи обкаш 5824 гектар замин дар бар мегирад ки 2237 гектараш ба пойгоҳи обкаши дохили хоҷагӣ мансуб аст. хоб ба пуррагӣ метавонем гуфта ки ҳозир қариб 70% иҷрои таъмири агрегатҳо ба анҷом расидааст. насосҳои бағара дар мавзеи ҷамоати 20 солагӣ қарор дорад ки як агрегат ба пуррагӣ таъмир гардидааст. ҳозир дар таъмир 3 агрегати дигараш ба пуррагӣ таъмир гардид. дар ҷамоати шаҳраки Киров бошад 2 пойгоҳи обкашӣ мавҷуд аст ки ба пуррагӣ гуфта метавонем ки агрегатҳо ба таъмир бароварда шуда ранг бор карда ба давраи обгирии 2023 ба пуррагӣ тайёр мебошанд. чуноне ки аз суҳбат бо мутахассисони идораи беҳдошти замин бармеояд, дар соли равон беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳо аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар ҳаҷми 204 гектар замин ба маблағи 223 000 сомонӣ ҳолати мелиоративиашон беҳтару хубтар гардонда шудааст. ҳадафи асосии кормандони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вахш ин пеш аз ҳама сари вақт тоза намудани шабакаҳои обдиҳӣ, заҳбуру заҳкашҳо ва аз таъмир баровардани иншоотҳои гидротехникӣ ва истгоҳҳои обкашӣ мебошад ки дар ин самт тибқи нақша корҳо идома дорад. дар вилояти Хатлон бо мақсади сари вақт омода намудани шабакаҳои обёрӣ, заҳбуру заҳкашҳо, таъмир намудани иншоотҳои гидротехникӣ, нуқтаҳои обченкунӣ ва насосҳои обтаъминкунӣ дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида то ба имрӯз нақшаи пешбинишудаи давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2022-2023-ро бо шароиту имкониятҳои мавҷуда амалӣ намуда истодаанд. рафти чорабинои тирамоҳи зимистонаи солҳои 2022-2023 аз моҳи октябр оғоз мегардад то моҳи март идома меёбад. рафти чорабинои тирамоҳи зимистона имрӯзҳо бо маром дар шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон идома дошта. ҳамарӯза дар ин самт баҳри тоза кардани шабакаҳои обёрӣ, заҳбуру заҳкашҳо 60 адад экскаваторҳо ва зиёда аз 15 адад булдозерҳои
барои рафти иҷроиши ин корҳо сафарбар гардида шабакаҳои обрасонӣ тибқи нақшаи пешниҳод гардида 612 километр ба нақша гирифта шудааст. То ба имрӯз 223 километри онҳо аз лои гил тоза карда шуданд ки 37% дурдаморо дар бар мегирад. тоза кардани забур закашҳо бошад 428 километр ва то ба имрӯз 242 километри онҳо аз лои гил тоза карда шудаанд ки 59% нақшаи пешбинишударо дар бар мегирад. бо мақсади саривақт таъмин намудани хоҷагии деҳқонӣ бо оби полезӣ дар давраи шорабинои тӯрамаи зимистона чихеле ки дар вилояти Хатлон дар минтақаҳои обёрӣ ба воситаи дастгоҳи обкашӣ зиёда аз 87000 гектарро дар бар мегирад. Барои саривақт таъмин намудани ин хоҷагиҳо бо оби полезӣ дар давоми соли ҷорӣ 379 адад дастгоҳи обкашӣ барои таъмир ба нақша гирифта шуда. То ба имрӯз 272 адади онҳо аз таъмир бароварда шуданд ки 72% нақшаи пешбинишударо дар бар мегирад. бо мақсади ҳосилнокӣ баланд бардоштани ҳосили зироатҳои кишоварзӣ паст кардани сатҳи зеризаминӣ дар соли 2022 беҳтар кардани ҳолати мериятии заминҳои 3447 гектар ба нақша гирифта шуда буданд. то ба имрӯз аз ҷониби идораи зертобӣ ба пуррагӣ нақшаи пешбинӣ гардида ё ин ки бар зиёди 3458 гектар дар асл беҳ гардонида шуд ки 100% дурнаморо дар бар мегирад ва идораи зертобии шаҳр нои вилояти Хатлон дар ҳамбастагӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки он нақшаи чорабиниҳое ки оид ба рафти чорабиниҳои тирамоҳу зимистона дар назди худ гузошта шудааст дар муддати муайян то саршавии мавсими соли 2023 ба пуррагӣ ҳамаи дастгоҳи обкашӣ, нуқтаҳои обчинкунӣ, иншоотҳои гидротехникӣ, шабакаҳои обёрӣ ва заҳбур закашҳоро пуррагӣ омода намуда баҳри саривақт таъмин намудан ва хоҷагиҳои деҳқонӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд ва ба пуррагӣ аз нақшаи пешбинӣ гардида ба пуррагӣ мебуроянд. бояд қайд намуд ки заҳбур закашҳои дохили хоҷагӣ ва байни хоҷагӣ имрӯзҳо нисбати солҳои пешин хело хуб гашта истодааст. инчунин аз ҷониби худи хоҷагиҳои деҳқонӣ бо саҳмгузори худи хоҷагиҳои деҳқонӣ ё ин ки аз маблағҳои аъзоҳақӣ ки ба ассотсиатсия пардохт карда мешаванд заҳбур закашҳои дохили хоҷагӣ бо таъмин намудани экскаваторҳои замонавӣ тоза карда истоданд ки нисбати солҳои пешин кӯшиш ба харҷ медиҳанд баъд аз ташкилшавии ҳавза чихеле ки дар ноҳияи шаҳртӯзу қабоён носири хистав ҳавза ташкил карда шудааст барои тоза намудани шабакаҳои обёрӣ ва заҳбур закашҳои дохили хоҷагӣ ба онҳо миқдори муайян техникаҳои замонавӣ таъмин карда шуданд. инчунин боварӣ дорем ки баъд аз ташкилшавии ҳавзаи дарёи Вахш ва дарёи Панҷ ҳавза ташкил карда мешаванд ва ин шаҳрноҳияе ки дар ин ҳавзаҳо дохил мешаванд албатта ки ассотсиатсияҳо бояд ки бо техникаҳои замонавӣ экскаваторҳои нав таъмин карда шаванд ва инчунин паст кардани сатҳи обои зеризаминӣ беҳ кардани ҳолати мериятии заминҳо ва саривақт таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ бо оби полезӣ дар шабакаҳои обёрии дохили хоҷагӣ заҳбур закашҳои дохили хоҷагӣ як бигем ки такони ҷиддӣ хоҳад шуд дар ин самт баъд аз ташкилшаваи ҳавза. чуноне ки аз суҳбат бо масъулини соҳа бармеояд то ба имрӯз таъмири дастгоҳҳои обкашӣ аз 379 адад 279 адади он пурра аз таъмир бароварда шуда 72% нақшаро дар бар мегирад. тоза намудани шабакаҳои обёрӣ бошад нақша 612 километр буда иҷроиши он 222,9 километрро дар бар мегирад ки 37% нақшаро ташкил медиҳад. қобили зикр аст ки масъулини идораҳои давлатии беҳдошти замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳои вилоят тасмим гирифтанд ки то муҳлати муайяншуда корҳои ба нақша гирифташударо пурра амалӣ намуда дар мавсими обрасонӣ кишоварзони вилоятро бе ягон мушкилӣ бо оби полезӣ таъмин намоянд.